бинандаҳои азизи озодӣ салом. бо умеди тансиҳатӣ ва рӯзи хуши шумо навиди бомдодиро аз душанбе тақдиматон мекунам. Сарвинози Рӯҳулло ҳастам ва то 10 дақиқаи дигар бо шумо хоҳам буд. имрӯз 2 феврал аст ва соат дар душанбе 11. имрӯз дар барнома созмонҳои ҷамъиятии Тоҷикистон соли гузашта 90 миллион сомонӣ дарёфт карданд. хадамоти алоқаи Тоҷикистон гуфт танқиди суръати интернет одилона нест. ҷониби Тоҷикистон ба Созмони ҷаҳонии тандурустӣ гуфт ки COVID-19 ин кишварро тарк кард. созмонҳои ҷамъиятии Тоҷикистон соли гузашта аз хориҷи кишвар дар ҳаҷми бештар аз 90 миллион сомонӣ маблағ гирифтанд ки 23 миллион сомонӣ нисбат ба соли 2019 зиёдтар аст. Музаффар Ашуриён, вазири адлияи Тоҷикистон, рӯзи 1 феврал дар нишасти хабарии ин ниҳод гуфт, соли 2020 ба 111 ташкилоти ҷамъиятӣ бо сабаби мутобиқат надоштани санадҳои онҳо ба меъёрҳои қонунгузории кишвар иҷозаи сабти ном дода нашуд. дар Тоҷикистон соли гузашта ҳамагӣ 80 созмони нави ҷамъиятӣ аз қайди расмӣ гузаштанд. ғайр аз ин, соли гузашта дар Тоҷикистон 103 ташкилоти ҷамъиятӣ ва 16 филиали онҳо барҳам дода шуданд. айни замон дар Тоҷикистон ҳудуди 2000 ташкилотҳои ҷамъиятӣ расман фаъолият доранд. фаъолияти имрӯзаи созмонҳои ҷамъиятӣ дар Тоҷикистон мисли солҳои 2000 зиёд фаъолу чашмрас нест, вале дар ҳамин шароит ҳам баъзеи онҳо талош мекунанд рисолати асосии худро дуруст иҷро кунанд. як қатор созмонҳои ҳомии ҳуқуқ ва мубориза зидди шиканҷа талош доранд бо дардҳои сангине мисли шиканҷаву бадрафторӣ дар зиндону артиш мубориза баранд. гоҳе садои онҳо шунида мешавад ва парвандаҳои пурсару садо то додгоҳ меравад, вале боз ҳам ҳодисаҳое кам нест ки худи ҳомиёни ҳуқуқ ба ҳимоят аз ҳуқуқашон ниёзманд мешаванд. мақомоти хадамоти алоқаи Тоҷикистон шикоят ва интиқоди муштариён дар бораи заиф шудани суръати интернет дар кишварро бепоя хонданд. таҳлилгарон мегӯянд солҳои охир соҳа он тавре ки масъулон мегӯянд рушд накардааст. дар баҳсҳо атрофи бурду бохти арсаи телекоммуникатсия, нигаронии сокинон ва фаъолони шабакаҳои иҷтимоӣ бештар атрофи нархи гарону сифати пасти интернет садо медиҳад. дар ин бора гузориши ҳамкорони мо Алишер Зарифӣ ва Барод Юсуфиро ҳамроҳ мебинем. илҳомҷон Атоев, муовини раиси хадамоти алоқа, дар нишасти хабарии ин ниҳод гуфт, онҳо паст шудани сифат ва суръати интернет дар кишварро мушоҳида накардаанд. ҳатто раёсатҳо ва зерсохторҳои хадамот ки оиди фаъолият, назорат ва танзим ба ин сам кор мебаранд, камбудии ҷиддӣ мушоҳида нашудааст. ин мақомдори хадамоти алоқа бо ёдоварӣ аз баррасиҳои созмонҳои байналмилалӣ тавсиф кард ки суръат ва сифати интернет дар Тоҷикистон дар соли гузашта рушд кардааст. дар соли 2020 ина бинед ки моҳи октябр буда радабандии созмони гавалӣ оид ба сифату суръати интернет шумо хондагед, амир ҳатто дар Спутник ТЖ нашр шудааст ки дар Тоҷикистон хизматрасонии интернети мобилӣ ва интернети собит ноқилӣ нисбат ба солҳои қаблӣ хеле хуб шудааст ва як чанд зинаҳо боло рафтааст. ҳатто дар минтақа байни давлатҳои ҳамсояи мо, дӯстҳои ҳамсояи мо як ҷои хуб аст гирифтааст. аммо таҳлилгарони бахши мухобирот бар инанд ки алоқаи мобилӣ ва интернет дар Тоҷикистон то соли 2016 дар ҳоли рушд будааст. онҳо заминагузори рушди мухобирот дар Тоҷикистонро бо исми марҳум Саид Зувайдов рабт медиҳанд ки аз соли 2004 то соли 2008 вазорати алоқаи Тоҷикистонро раҳбарӣ кардааст. ӯ ташаббускори гузариш ба хидматрасонии рақамии истгоҳҳои телефонҳои шаҳрӣ буд, яъне чунин ширкате буд ZTE. агар дар хотир дошта бошед, ZTE таҷҳизоти рақамиро ба истгоҳҳои телефонҳои шаҳрӣ дастрас мекард ки аз хидматрасонии аналогӣ ба хидматрасонии рақамӣ барои муштариён гузашта буданд. ин ба афзоиши ҳаҷми шабакаҳои мухобирот ва дигар имкониятҳо мусоидат мекард. эркаев бар ин аст ки замони раҳбарии марҳум Саид Зувайдов Тоҷикистон ба бозори байналмилалии мухобирот ворид шуда ширкатҳои зиёди мобилӣ ба кишвари мо роҳ ёфтанд. дар соли 2006 хадамоти ширкатҳои мобилии Тоҷикистон миёни кишварҳои Осиёи марказӣ дар мақоми аввал қарор доштанд. Сейчас у нас все нормально, все хорошо, но
ҳоло дар мо ҳама чиз бад нест, вале дар ҳар сурат он қадар маҳдудиятҳо барои ширкатҳои мобилӣ ворид карданд, агар ҳоло қонуни муносибатҳои бозориро ба иҷро андозем, ширкатҳои хусусии мобилӣ бештар ба ҳалли мушкилот машғул мешавад. бархе дигар аз таҳлилгарони бахши мухобирот ҷорӣ шудани маҳдудиятҳо барои ширкатҳои мобилӣ ва дар пай заъфи хизматрасониҳои мухобироту интернетро ба исми раҳбарияти феълии хадамоти алоқа рабт медиҳанд, дар ҳоле ки раҳбарияти феълии хадамот ин иддаоҳоро ҳамеша рад мекунанд. ба иттилои расмӣ дар тоҷикистон беш аз 4 миллион кас ба интернет дастрасӣ доранд, аммо аз назари суръат кишвар дар яке аз мақомҳои поинтарин дар ҷаҳон аст. дар арзёбии Speedcast Global Index суръати интернети мобилии Тоҷикистон байни 138 кишвари ҷаҳон дар мавқеи 127 қарор гирифтааст. ин нишондод нисбати соли гузашта 6 зина болотар аст. аз рӯи интернети ноқилӣ низ мавқеи Тоҷикистон беҳтар шуда байни 170 давлат дар ҷойи 90 аст. вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллозода бо раҳбари нави намояндагии созмони ҷаҳонии тандурустӣ мулоқот кардааст. дафтари матбуоти ин вазорат хабар медиҳад, ки суҳбати онҳо дирӯз 1 феврал сурат гирифта, Ҷамолиддин Абдуллозода вобаста ба вазъи бемории COVID-19 дар кишвар маълумот дода гуфтааст. хушбахтона аз оғози моҳи январи соли равон то имрӯз дар кишвар ягон ҳодисаи нави бемории мазкур сабт нашудааст. мақомоти вазорати тандурустии Тоҷикистон мегӯянд, дар як шабонарӯзи охир низ дар кишвар сирояти коронавирус сабт нашудааст. мақомот ҳафтаи 4 аст, ки аз набудани сирояти коронавирус гузориш медиҳанд, аммо мутахассисон ба ин баёнияҳо ва омори расмии мақомот чандон бовар надоранд. ба гуфтаи вазорати тандурустӣ, то рӯзи 1 январ дар Тоҷикистон 13308 нафар гирифтори коронавируси нав сабт шуда ва аз ин миён 90 нафар ҷон доданд. рӯзи 1 феврал президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ҷо Байден дидгоҳҳояшро дар заминаи сиёсати хориҷии кишвар барои 4 соли оянда баён кард ва интизор меравад, ки баъди стратегияи президенти пешин Доналд Трамп, ки мегуфт Амрико аввал аст, тағйироте дар самтигириҳои сиёсати хориҷӣ рӯй диҳад. расонаҳои ин кишвар бо такя ба маъмурияти Ҷо Байден мегӯянд, барқарор кардани мавқеи Амрико дар ҷаҳон дар маркази сиёсати хориҷии ӯ қарор дода мешавад. интизор намеравад дар суханронии Байден ҷузъиёти зиёд дода шавад, вале ин суханронӣ дар қиёс бо Трамп бояд лаҳни наву тозае дар нисбати ҷомеаи ҷаҳониву сохторҳои байналмилалӣ дошта бошад. қарор аст ӯ аз котиби нави давлатии худ Энтони Блинкен пурра ҳимоят бикунад. вазифаи Блинкен дар барқарор кардани равобит бо ҷаҳони беруна хеле муҳим арзёбӣ мешавад. Байден дар маросими савгандиёткунӣ гуфт, Амрико ба созиши зистмуҳитии Париж ва Созмони ҷаҳонии тандурустӣ бармегардад. Байден бояд бо мушкилоти зиёде мисли барномаи ҳастаи Эрону Кореяи Шимолӣ, равобити пуртаниш бо Чин ва Русия сару кор бигирад. дар Туркманистон маҳдудияти гаштугузори сокинон сахттар ва ваксиназанӣ сартосарӣ шурӯъ мешавад. дар Туркманистон расман ҳеҷ ҳолати гирифторӣ ба коронавирус сабт нашудааст. ин кишвар барои ваксиназании сокинон ваксинаи русии Спутник Виро харидорӣ карда, интизор меравад 15 феврал ин раванд шурӯъ шавад. рӯзи 18 январ Туркманистон дар Осиёи марказӣ нахустин шуда ваксинаи русии Спутник Виро сабт кард. баъди 10 рӯз дуввумин ваксинаи русии зидди коронавирус Эливакоронаро низ нахустин шуда дар дунё сабт кард. аз 1 феврал то 5 марти соли равон аз ҷониби Маркази миллии тестии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Вазорати маориф ва илм дар 3683 муассисаҳои таълимии таҳсилоти умумии асосӣ, миёнаи умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбии шаҳру ноҳияҳои кишвар мулоқоти кормандон бо хатмкунандагон, волидони онҳо ва омӯзгорон доир мегардад. тибқи маълумоти пешакӣ дар онҳо зиёда аз 150 000 нафар хатмкунанда иштирок меварзанд. хадамоти матбуоти Маркази миллии тестӣ иттилоъ медиҳад, ки дар мулоқот кормандони марказ иштирокчиёнро бо низоми имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавии соли 2021 шинос менамоянд. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 2 феврал чунин эълон кардааст.
хабару гузоришҳои тозаи тоҷикистону ҷаҳон дар барномаи навиди бомдодӣ тақдими шумо шуд. матлабҳои моро аз вебсайти радиои озодӣ ва ҳам шабакаҳои иҷтимоӣ метавонед пайдо кунед. то суҳбати дигар, худо нигаҳдоратон.